мусобиқаи байналмилалӣ оид ба ҷиу-ҷитсуи бразилиягӣ дар муассисаи давлатии Мактаби ҷумҳуравии маҳорати олии варзишӣ оид ба намудҳои таеквондои шаҳри Душанбе баргузор шуд. хотир нишон мекунем ки ин дуввумин сабқати байналмилалиест ки дар Тоҷикистон ташкил шуда бо ташаббуси Федератсияи миллии ҷиу-ҷитсуи ҷумҳурӣ дар ҳамбастагӣ бо Федератсияи Осиёӣ доир гашт. ҳамин тавр ба ҷуз дастаҳо аз минтақаҳои мухталифи кишварамон инчунин аз ҷумҳуриҳои ҳамсоя Ӯзбекистон ва Қирғизистон низ ширкат варзиданд. сабқати мазкур ба ғолибон имкон медод то соҳиби имтиёзҳои рейтингӣ ҷиҳати ширкат дар мусобиқаи ҷаҳонӣ ва осиёӣ дар соли оянда гарданд. турнири байналмилалӣ оид ба намуди ҷиу-ҷитсу ки байни даряҷагӣ бо Аморати Муттаҳидаи Арабистон доирӣ гардида истодааст ки байни наврасон, ҷавонон ва калонсолон ки мо аз ин ҷо бояд беҳтаринҳои яъне ҷитсерое ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон озмоӣ мекунанд бояд мо интихоб шаванд ва дар соли оянда дар Аморати Муттаҳидаи Арабистон чемпионати ҷаҳон байни беҳтаринҳои олами дунё дорӣ мегардад ва дастаҳои мо метавонанд ки рӯйхат гиранд ва иштирок намоянд. қувваозмоӣ яке аз дастпарвари фаъоли Федератсияи ҷиу-ҷитсу қаҳрамони ҷаҳон Мансур Сабуров дар вазнои мухталиф ҷолибу пуршиддат гузашт. чун маросими қуръакашии ҷуфтҳо аз ҷониби Федератсияи Осиёӣ муайян гашт, бештари рақибони Мансур аз дастаи вилояти Суғд буданд. ба иқрори раиси Федератсияи миллии ҷиу-ҷитсуи ҷумҳурӣ Алиҷон Давлатов, ба истизнои шаҳри Душанбе ин нави варзиш бештар дар маркази вилояти Суғд шаҳри Хуҷанд тараққӣ ёфтааст. илова бар ин аз минтақаи мазкур варзишгарон унвони чемпиони ҷаҳонро соҳиб шуданд, аммо сабқати байналмилалӣ ба Мансур Сабуров ҳеҷ мушкилиеро пеш наовард. аз ҷумла дар қувваозмоӣ аввал бар Муҳаммад Юлчиев, баъдан бар Мамаҷон Исоев аз вилояти Суғд ғолибияти комилро ба даст овард. ман дар ин мусобиқаи байналмилалӣ дар ду вазн иштирок кардам ва ду ҳариф доштам. ҳар дуи онҳоро мағлуб кардам ва сазовори ду медали тилло гаштам. рақибони ман хеле пурқувват буданд ва аз шаҳри Хуҷанд буданд ва ман дар оянда мехоҳам ки чемпиони олимпӣ шавам. гуфтам ба маврид аст ки соли равон барои Мансур соли бобарор аст. номбурда нахустин мусобиқаи расмиро аз сабқати байналмилалии Аморати Муттаҳидаи Араб оғоз кард. баъди муваффақ шудан вай ҷиҳати ширкат дар чемпионати ҷаҳон ба шаҳри Абудаби сафар кард. ниҳоят дар мусобиқаи Гран-прии Қазоқистон ҳам аз худ таъссуроти хуб боқӣ гузошт. ин сол ба ман соли бобарор ҳаст ки ман дар чемпионати ҷаҳон сазовори ҷои дуюм гаштам, дар чемпионати байналмилалӣ сазовори ду медали тилло гаштам ва дар чемпионати байналмилалӣ дар Абудаби ҳам ҷои аввал гаштам ва дар чемпионати Гран-прикс ҷои дуюм гаштам. тибқи низомномаи Федератсияи байналмилалӣ дар мусобиқот варзишгарони аз 4 сола боло ҳам имкони иштирок карданро пайдо карданд. алалхусус рақобати Муҳаммадрасул Давлатов бо Муҳаммад Сангов ҷолибу пуршиддат гузашт. дар ифтитоҳи қувваозмоӣ Муҳаммадрасул бо истифодаи яке аз усулҳои маъмули ҷиу-ҷитсу соҳиби 5 хол шуд. аз ин нокомӣ рақибаш Муҳаммад дилшикаста нашуд, балки идораи қувваозмоиро ба ихтиёр гирифту имтиёзҳои бештарро соҳиб шуд. аммо дар сонияҳои охир ба Муҳаммадрасул муяссар шуд то бо ҳисоби 9-7 пирӯз ояд. нагуфта намонад ки Муҳаммадрасул дар сабқа танҳо набуд, аниқтараш бародараш Юсуф низ иштирок кард. ман дар ин мусобиқа сазовори ҷои дуюм гаштам ва ман хеле хурсандам ки додарам Муҳаммадрасул дар ин мусобиқа сазовори ҷои аввал гашт. ин нави варзиши бразилиягӣ бештар ба гӯштин шабоҳат дорад ва наврасон амалу ҳаракатҳо ва усулҳои маъмули ҷиу-ҷитсуро дар ҳолати заминӣ истифода мебаранд. ин намуди варзиш дар Тоҷикистон дар замони соҳиб истиқлолӣ ташкил ёфт, вале дар ҷаҳон зиёда аз 150 давлат эътироф карданд. аз зеду ҳамасола мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ дошта баргузор мешавад ки намояндаҳои Тоҷикистон пайваста ширкат меварзанд. байналмилалӣ сазовори ҷои аввал шудам. ман мехоҳам дар оянда дар мусобиқаҳои ҷаҳон иштирок намуда ва сазовори ҷои аввал шавам ва парчамбардори Тоҷикистон шавам.
қувваозмоӣ яке аз дастпарвари фаъоли Федератсияи миллии ҷиу-ҷитсуи ҷумҳурӣ Ибодулло Ибодов низ ҷолиб гузашт. Номбурда аллакай дар 13-солагӣ дар таърихи федератсияи мазкур саҳифаи навро кушодааст. Албатта ин бо муваффақият ҳунарнамоӣ карданаш дар чемпионати ҷаҳони Аморати Муттаҳидаи Араб мебошад, ки дар байни 100 давлат унвони чемпиони ҷаҳонро касб намуд. Ибодулло баъди сабқати ҷаҳонӣ боз дар мусобиқаҳои мухталифи кишвар аз ҷумла дар шаҳри Хуҷанд ва шаҳри Душанбе беҳтарин шуд. Вай чанде қабл дар мусобиқаи ҷумҳуравӣ унвони чемпиониро касб кард. Дар мусобиқаи байналмилалӣ бори нахуст дар вазни 54 килограмм қувваашро санҷид. Мавсуф дар қувваозмоии навбатӣ бо варзишгар аз шаҳри Хуҷанд низ қобилияти хуби варзишӣ нишон доду дар 6 соли машқварзӣ тавониста то 60 маротиба вориди рақобат шаваду дар 55 мусобиқа унвони чемпиониро касб намояд. Ёдовар мешавем, ки Ибодулло Ибодов дар соли гузашта бо мукофотпулиҳои ҷоизаҳои президентӣ қадрдонӣ шудааст. дар чемпионати Гран-при-Икс, ки дар шаҳри Нурсултан баргузор гардид, дар он ҷо сазовори ҷой аввал гаштам дар вазни 46 килограмм ва боз дар чемпионати ҷаҳон дар соли 2019 баргузор гардид, ки ман дар он ҷо сазовори ҷой аввал гаштам. Дар он ҷо ман 5 ҳариф доштам ва ман боз дар чемпионати Осиё, ки дар давлати Муғулистон баромад карда, дар он ҷо 3 ҳариф доштам. 2 ҳарифамро мағлуб карда ва ба сеюмин ҳарифам бо ҳисоби 2-0 мағлуб шудам. Ман мехоҳам, ки дар бозиҳои осиёӣ сазовори ҷой аввал гардам ва ман рӯйхати 20-20-ро ба даст овардам. дар мусобиқаи байналмилалӣ Алиҷон Шарипов низ қувваозмоии хуб нишон дод. Ёдовар мешавем, ки Алиҷон дар соли 2017 дар мусобиқаи байналмилалии шаҳри Алмато ба гирифтани мақоми ифтихорӣ даст ёфт. Ин навбат ҳам аз зинаи ифтихорӣ аввал бенасиб нагашт. ман дар ин мусобиқаи байналмилалӣ дар вазни 34 килограмм иштирок кардам ва ман як рақиб доштам. Рақибам аз шаҳри Хуҷанд буд ва ӯ хеле пурқувват буд ва ман ба ин нигоҳ накарда тайёрии хуб дидам ва ӯро мағлуб кардам, сазовори ҷои аввал гаштам. ду дастпарвари фаъоли Федератсияи ҷиу-ҷитсу Амир Ҳамза Имомов ва Сафияллоҳи Маҳмадалӣ барои касб кардани мақоми аввал бо ҳам рақобат карданд. Гуфта намонад, ки Сафиялло дар муқоиса ба Амир Ҳамза дар риштаи гӯштини бразилиягӣ таҷрибаи зиёд дорад, зеро ӯ ҷоизадори чемпионати ҷаҳон мебошад. Амир Ҳамза бошад бештар дар мусобиқаҳои дохил нерӯсанҷӣ кардааст. Масалан, соли равон дар шаҳри Гулистони вилояти Суғ дар мусобиқаи ҷумҳуравӣ ғолиб омад. қувваозмоии онҳо эҳтиёткорона гузашт. Ба ин тарз ҷараён гирифтани мубориза хуб мушоҳида гардид, ки варзишгарон ҳамдигарро мешиносанд, вале дар сонияҳои охири рақобат, ки барои ғолибро муайян сохтан 2 дақиқаи вақт дода шудааст, Сафияллоҳи Маҳмадалӣ бо саъю кӯшиши хеш имтиёзи лозимаро ба даст оварду чемпиони дуввумин мусобиқаи байналмилалӣ гардид. хушбахтона дар шаҳри Душанбе ин бори дуюм аст, ки турнири байналмилалӣ оид ба намуди риштаи варзиш ҷиу-ҷитсу байни беҳтарини олам доир мегардад, ки ин мушоҳидат он медиҳад, ки дастпараварони дастаи мунтахаби ҷумҳурии Тоҷикистон метавонанд, ки дар арсаи байналмилалӣ шӯҳрати худро пайдо кунанд. Ин турнир яке аз барои баланд бардоштани маҳорати варзишгарони дастаи мунтахаби ҷумҳурии Тоҷикистон ва баланд бардоштани шарафи ҷумҳурии Тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ мебошад. мусобиқа ба ҳамдастаи Амир Ҳамза Алиҷони Сайвалӣ низ бобарор гузашт. Ёдовар мешавем, ки Алиҷон дар мусобиқаи кушод, ки моҳи январ сурат гирифт, иштирок карда ҷоизадор шуд, аммо ҳунарнамояш дар сабқати навбатӣ беҳтар арзёбӣ гашт. Аслан ӯ беш аз 5 сол аст, ки нозикии ин нави варзишро меомӯзад. Дар муддати 5 соли машқварзӣ имкон пайдо намуд, то дар чандин мусобиқаҳо қувваозмоӣ кунад. Аз ҷумла дар сабқати нахустин аввалин шуда Қулай Мақсудро фатҳ кард. Соли 2017 барои аввалин бор дар мусобиқаи байналмилалии шаҳри Алмато иштирок карду ба сафи ҷоизадорон шомил гашт. Дар мусобиқаи байналмилалии иштирок карда сазовори ҷои аввал шудам. Ман дар соли 2019 ба давлати Қазоқистон, ки дар он ҷо мусобиқаи Гран-при-Икс баргузор карда буд, дар он ҷо сазовори ҷои дуюм шудам ва ман дар соли 2020 ба бозиҳои осиёӣ, ки дар шаҳри Улан-Батори Монголия баргузор мегардад ва дар он ҷо мехоҳам, ки
гарчанде дар мусобиқа дастаҳо аз минтақаҳои мухталифи ҷумҳуриямон ширкат варзиданд, лек ба ҷуз дастпарварони шаҳри Душанбе, тими вилояти Суғ низ фаъолона ширкат варзид. Дастаи мазкур бештар дар байни кӯдакон ва наврасон ба гирифтани мақомҳои ифтихорӣ мушарраф шуданд. Ма шаҳри Хуҷанд мебошам. Ман имрӯз 24 килограмм рондам ва ду рақибам буд. Онҳоро мағлуб карда сазовори ҷои аввал гаштам. Ман мехоҳам ки парчами Тоҷикистонро аз ҳама баланд бардорам. аз вилояти Суғд омадаам ки дар шаҳри Душанбе дар мусобиқаи байналмилалӣ дар вазни 50 килограмм ҷои аввалро ишғол кардам. қувваозмоӣ миёни духтарон ҳам сурат гирифт. минҷумла дастпарварони вилояти Суғд бештар бартарӣ доштанд. ин аст ки Фотимахон Гадоева дар вазни худ маҳорати хуби варзишӣ нишон доду ғалабаи навбатиро дар корномаи варзишиаш қайд кард. ёдовар мешавем ки Фотимахон ба ғайр аз мусобиқаи байналмилалӣ имсол боз дар чемпионати ҷаҳон ширкат варзидааст. ман дар бисёр мусобиқаҳои ҷаҳонӣ байналмилалӣ ҷумҳуриявӣ иштирок карда сазовори ҷои аввал гаштам. ман дар чемпионати ҷаҳон дар Муттаҳиди Араб баргузор гашта буд, сазовори ҷои аввал гаштам. дар мусобиқаи ҷумҳуриявӣ даста аз ноҳияи рӯдакӣ низ ширкат варзид. инчунин бо ибтикори Федератсияи миллии ҷиу-ҷитсу дар ноҳия мусобиқаҳо гузаронида мешавад. ташкил ва баргузории мусобиқа дар ноҳияи рӯдакӣ ҳам бесабаб нест, чаро ки дар ноҳияи мазкур маҳфили ҷиу-ҷитсу мавҷуд буда даҳҳо кӯдакону наврасон аз пайи омӯзиши ин нави варзиш мебошад. илова бар ин дастпарварони ноҳия қувваашонро борҳо дар мусобиқаҳои мухталиф муваффақона санҷиданд ва яке аз мақсадҳои чорабинӣ ҳам тарғибу ташвиқи ҷиу-ҷитсу буд. яке аз мураббиёне ки дар ноҳияи рӯдакӣ қоидаи ҷиу-ҷитсуро ба наврасон меомӯзонад Беҳрӯз Талабов аст. ба мураббии ҷавон Беҳрӯз Талабов сабқати ҷаҳонии имсола комёбиро ба бор овард, зеро як шогирдаш дар мусобиқаи ҷаҳонӣ аз худ таассуроти хуб боқӣ гузошт. ба гуфти Беҳрӯз ин натиҷа боис шуд то дар ноҳияи рӯдакӣ сафи пайравони ҷиу-ҷитсу аз ҳисоби кӯдакону наврасон бештар гардад. таҷрибаи мураббиёи мо ҳам хеле зиёд гардааст ки чунин варзишгарони беҳтарин дар ин самти намуди риштаи варзиш омода кардаанд ва ҳоли ҳозир ки мо дар ин қувваозмоӣ дида истодем ки варзишгарон бештар усулҳои нави ҷиу-ҷитсуро бештар хубтар иҷро карда истодаанд ва хубтар истифода бурда истодаанд ва назар ба мушоҳида кардем назар ба дигар солҳои гузашта солҳои дигар хеле онҳо таҷрибаи доштани усулҳои намуди риштаи варзиш зиёд гардидааст. қувваозмоӣ дар ин нави гӯштин бештар дар ҳолати партерӣ ҷараён мегирад. барои дурусту ба роҳ мондани сабку услубҳои ҷиу-ҷитсу якчанд мураббиёни федератсия бо дастгирии Кумитаи Миллии Олимпии Тоҷикистон дар хориҷи кишвар такмили ихтисос карданд. аз ин рӯ яке аз мақсадҳои федератсия ин тайёр ва омода кардани мутахассисони ҷавон маҳсуб меёбад. дар вазни 50 килограмм ду ҳариф доштам. ду ҳарифи ман аввалинаш аз вилояти Суғд буд ва дуввуминаш аз ноҳияи рӯдакӣ буд ки ман ҳардуи онҳоро мағлуб карда ҷои аввалро ишғол намудам. ман мақсад дорам ки дар соли 2020 ба бозии осиёӣ равам. дар мусобиқаи байналмилалӣ аз дигар давлатҳо бештар бо варзишгарони ватанӣ намояндаҳои Узбекистон муқобилати шадид нишон доданд. аз ҷумла варзишгари тоҷик Нодирхон Набиев бо Азизбек Садумов аз Узбекистон хуб гӯштин гирифт ва бо ҳисоби 5-2 ғолиб омад. хотир нишон мекунем ки дар мусобиқаи байналмилалӣ ҷумҳурии Узбекистонро дастаи вилояти Бухоро намояндагӣ кард. тибқи маълумот ин нави варзиш дар Узбекистон нав таъсис аст. аниқтараш аз фаъолияти он 2 сол сипарӣ гаштааст. аз ин рӯ натиҷаҳоеро ки даста дар мусобиқаи байналмилалӣ нишон дод масъулинро қонеъ кард. аз Ӯзбекистон 11 нафар спортчикати Душанбе ба ташриф кардем. имрӯзан ки мусобиқа ҷуда аҷоиб шуда иштааст. спортсменҳо хурсанд ва иштирок кардаштем. иштирокчиҳо финалба ёлнама гирифтанд. худо хоҳад финалбаям дастошон боло меёд.
воқеан ба роҳ мондани навъҳои варзиш пеш аз ҳама бояд ба ташаккулёбии тарзи ҳаёти солим мусоидат кард. ҳамзамон варзишгарон имкони ҳимоя кардани шарафи кишварро дар мусобиқаҳои байналмилаливу осиёӣ ва ҷаҳонӣ пайдо намоянд. нақшаи аввалин дараҷаи масъулин низ аз ҳамин чиз иборат аст. гарчанде дар ин навъ истифодаи усулҳои гӯштӣ ба амсоли латдиҳӣ буғӣ кардан дар ҳолати партерӣ иҷозат дода шудааст, лек сол ба сол таваҷҷӯҳи наврасон бештар мегардад. соли 2019 ба чемпионати ҷаҳон ба шаҳри абудаби рафтам. Ман дар он ҷо ҷои дуюмро гирифтам. Ман роҳ афтода нестам. Ман соли дигар 2020 ба он ҷо мераваму на балки ҷои дуюм ва ҷои якумро ишғол мекунам. се мусобиқаам аст. Ман дар се мусобиқаам ҷои аввалро гирифта. Ман хеле хурсанд ҳастам ва шодам. аз муборизаи ҷолибу шадиди иштирокчиён маълум гардид ки намуди ҷиу-ҷитсу дар тоҷикистон сол ба сол рушду нумӯи тоза мегирад ва тадриҷан сафи ихлосмандонаш ҳам зиёд мегардад. Масалан, дар мусобиқаи мазкур даста аз шаҳри Кӯлоб низ иштирок дошт. илова бар ин, ширкати варзишгарони ватанӣ дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ дошта бештар мегардад. соли гузашта барои аввалин бор ҷиу-ҷитсу ба барномаи бозиҳои тобистонаи осиёӣ шомил шуд ва аз Тоҷикистон ҳам ҳуқуқи ҳунарнамоӣ карданро пайдо намуданд. من در این مسابقه بین‌المللی اولین بار است که اشتراک کردم، سزاوار جای اول گشتم. طولی 6 ماه می‌شود که در نمود جیوجیتسو تمرین می‌نمایم و این دومین مسابقه من میباشد که در جمهوری تاجیکستان برآمد میکنم و در این مسابقه در وزن 62 کیلوگرم من جای سوم را گرفتم. من از این راه افتادن نیستم، چون که من از مسابقه‌ها برای جا گرفتن از پیش است و من می‌خواهم که باز در دیگر دولت‌ها رفته پرچم جمهوری تاجیکستان را برهم بردارم. نگفته نماند که نوع جیو-جیتسوی برازیلیایی با برنامه بازی‌های آسیایی نوروز 2020 شامل شده است. چمپیونات آسیا که چند قبل در شهر اولانباتور مغولستان دایر شد، با غالبان و جایزه‌داران صاحب گشتن راحتنامه را کفالت داد. در نتیجه با ورزشگر ما عبادالله عبادوف میسر گشت تا صاحب راحت بازی‌های آسیایی در سال آینده گردد. همین طور در مسابقه بین‌المللی اکثریت زینه‌های افتخاری نصیب ورزشگران تاجیک گشته از حساب دستاوی جای اول را کسب کردند. سال روان در امارات متحده عرب مسابقه جهانی برگزار می‌گردد که ورزشگران سن و سالشان از 18 سال بالا اشتراک می‌کنند. در این سبقت شرکت دسته تاجیکستان زیر راهبری علیجان دولتوف نیز در نظر است. чемпионат ҷаҳон байни беҳтаринҳои олам ки дар амороти арзо гардид дар он ҷо дастпарои дасту дар ин чемпионат ҷаҳон зиёда аз 13 медал ба даст оварданд ва инчунин боз дар бозиҳои дар чемпионати осиё ки байни наврасон калонсолон гардид ки ин барои гирифтани роҳхат ки як варзишгар беҳтарини дастаи мунтахаб ба гирифтани роҳхат сазовори медали нуқра гардид ва инчунин он роҳхат гирифт ки дар соли оянда дар бозиҳои осиёи байни наврасон ки дар ҷумҳурии муғулистон доир мегардад иштирок хоҳанд кард ва инчунин боз дар ин сол дар турнири байналмилалӣ ки дараҷа бо федератсияи байналмилалӣ барои гирифтани рейтинги онҳо дар сатҳи байналмилалӣ ва гирифтани гӯем коди рейтинги байналмилалӣ яъне рақами байналмилалӣ ки онҳо дар ҷумҳурии Қазоқистон иштирок намуданд ва сазовори зиёда аз 14 медал ба даст оварданд.